салом дӯстон, дар моҳи апрел-май рӯйдодҳо дар олами футбол бениҳоят зиёд мешаванд. дар ин як шабонарӯзи гузашта навигариҳо кам набуданд. хабари бад ҳам буду хушҳолкунанда низ. яке аз агентҳои машҳури дунё ки бештар ба ҷомеаи футбол зиёнаш мерасад, Мино Раёла мебошад. дирӯз хабар доданд ки баъд аз бемории тӯлонӣ ӯ аз олам даргузашт. аммо худи Раёла баъдан дар Твиттер навишт ки аз зиндаҳон зиндатар аст. як хабари муҳим ки ман кӯтоҳ дар бораи он гуфта гузаштанӣ ҳастам ин ки аз рӯи фарзияи ESPN Холланд беҳтарин бозингари то 21 сола дар ҷаҳон шинохта шуд. дар мақоми дуюм Педри интихоб гардид ва ҷои сеюм ба Фил Фоден насиб гардид. аммо Винисиус ки дар ин мавсим 18 гол задаасту 14 ассист дорад ва 6 пеналти кор кардааст, танҳо дар зинаи панҷуми мавқеъ касб кардааст. ин футболбоз бояд дар сегонаи беҳтаринҳо мебуд. хай таваккалаш ба худо. мо хабарҳои дигарро пешниҳоди шумо мекунем ба шарте ки ҳамин рӯз он коре ки фақат кашол медиҳед, яъне подписатсия карданро ба канал иҷро намоед. обуна шудед? пас сар мекунем. дӯстон, топ-5 чемпионатҳои аврупоӣ давом дорад ва дар ин рӯзҳои истироҳатӣ моро топ рақобатҳо дар апрел интизор мебошад. Тоттенхэм дар майдони худ Лестерро пешвоз мегирад. дастаи Конте барои ҷои чаҳорум бо Арсенал рақобати шадид бурда истодааст. аз ин хотир бо онҳо хол гирифтан хеле муҳим аст. Челси ба меҳмони Эвертон меравад ки ин даста дар тахтхонаи ҷадвал қарор дорад. ба ғайр аз ин моро дербии лондонӣ интизор аст. Вестхэм дар аренаи худ Арсеналро пешвоз мегирад. дастаи Артета дар ду бозии охир Челси ва Манчестер Юнайтедро мағлуб сохт. оё Вестхэм метавонад сайри рӯи канониҳоро гирад? тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Юрген Клоп дар Ливерпул боқӣ мемонад. бо чунин хабари хуш дили мухлисони дастаи Ливерпулро шоду масрур мекунем. шумо пурсон мешавед ки магар ӯ ба ягон ҷо рафтанӣ буд? ҳа, рафтанӣ буд. ӯ қаблан нақша дошт ки баъд аз анҷоми муҳлати шаҳрномааш дар соли 2024 аз Ливерпул меравад ва каме аз кор истироҳат мекунад. вале акнун мутахассиси олмонӣ ба хулосае омодааст ки ёнбош заданро як тараф монда кор кунад. ба назар онборизаи имсолаи футболбозони Ливерпул Клопро водор кард ки ба чунин хулоса ояд. онҳо барои квадрупл, яъне 4 ҷоиза онбориза мебаранд. аз ин ҳисоб як ҷоиза аллаке дар хазинаи Ливерпул аст. ин ҷоми лигаи Англия мебошад. дар навбат ҷоми Англия, лигаи чемпионон ва премер лигаи Англия ҳастанд. оташ дар чашмони футболбозони Ливерпул ва мухлисони содиқи ин тим боиси он шуданд ки Юрген Клоп шаҳрномаашро бо дастаи Мерсайдӣ то соли 2026 тамдид кард. ӯ корномаиҳоро бо ин даста идома хоҳад дод. шумо фақат фикр накунед ки Клоп занкалон аст, аммо яке аз сабабҳои тамдиди шаҳрнома бо Ливерпул маъз ҳамсари ӯ гуфта мешавад. аз забони худи Клоп: рӯзе мо дар ошхона нишастем ки ӯ гуфт: ман тасаввур намекунам ки чӣ гуна соли 2024 аз ин ҷо меравем. ҳамин чиз боис бар он шуд ки ман дар бораи ояндаи худ дар ин даста биандешам. сабаби асосие ки Клоп соли 2024 аз Ливерпул рафтан мехост он буд ки ба қавли ӯ энергияш аз ин бештар намерасад. вале баъдан мутахассиси олмонӣ дар Ливерпул умеди бузургро дид. даста рӯз то рӯз пеш меравад. Ливерпул зери роҳбарии Клоп ба як дастаи беҳтарини олам мубаддал мешавад. ҳеҷ кас бо ин нуқта баҳс ҳам карданӣ нест. баъд аз ғалабаи якуми Ливерпул бар Виллареал дар бозии даври нимниҳоӣ, ин як хабари дигари хуш барои мухлисони даста шуд. нақшаи Клоп он буд ки соли 2024 аз Ливерпул рафта аз футбол фориғ гардад, ба Мексика равад, дар Олмон каме зиндагӣ кунад ва баъдан ба кор баргардад. вале ҳама ин ба муддати 2 соли дигар ба таърих гузошта мешавад. ҳамлагари дастаи Бавария ба хотири ба даст овардани ҷоизаи туби тилло аз дастаи Бавария меравад. баъзеҳо ба Бавария барои наздиктар шудан ба туби тилло меоянд. Левандовски бошад баръакс аз ин тим рафтанист. аммо ҳамлагари полшагиро метавон дарк кард. вақте ки моҳи ноябри соли гузашта туби тиллоро на ба ӯ балки ба Месси доданд, Роберт ба хулосае омад ки дар Бавария ӯ ҳеҷ гоҳ ҷоизаи беҳтарини инфиродиро намегирад. ӯ пай мебарад ки таъсири дастаи шаҳри Мюнхен дар васоити ахбори омма он қадар зиёд нест. ӯ дар рафти мавсим дар масъалаи тамдиди шаҳрномааш нозу нузро сар кард. ҳама ин ба хотири рафтан аз сайфи рекордмайстер буд. ҳуҷумкунандаи полшагӣ ба дастҳои Англия дарҳол негуфт. мондан дар Бундеслига ҳам дар нақшаҳои ӯ нест. Италия ва Фаронсаро писанд намекунад. интихоби ягона барои ӯ Испания боқӣ монд. он ҷо танҳо ду дастаи бузург чунин қудрат доранд, вале дар якеаш Бензема аст ва баъди чанде шояд Мбаппе ҳам биёяд. барои ин Левандовски як интихоби дигар дорад. ин Барселонаи Испания ба ҳисоб меравад.
дар Бавария ба Роберт дигар ягон дирами зиёдӣ намедиҳанд. Дастаи кишвари Олмон дар вақти пандемия хароҷоти зиёд дошт. Барса дар навбати худ омодааст бо Левандовски ба муддати 2 сол шартнома бандад ва ба ӯ дар 1 сол аз 30 то 35 миллион евро маош диҳад. Бо тамоми иззату эҳтиром ба Левандовски имсол имконоти ӯ рӯз то рӯз барои гирифтани ҷоиза кам мешавад. Дар рақобат бо Виларреал Баварияро наҷот додан дар кор буд, мисле ки Бензема дар бозиҳо бо ПСЖ ва Челси анҷом дод. Левандовски аллаке легендаи Бавария аст. Бисёриҳо бо ӯ тавсия медиҳанд ки карьераашро барои як ҷоизаи маҷаллаи фаронсавӣ ҷазир накунад. Шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? Пауло Дибала ба Эрик тен Хаг лозим будааст. Чунин хабар давоми чанд рӯзи охир дар пойгоҳҳои варзишии аврупоӣ чарх мезанад. Баъд аз он ки мутахассиси нидерландӣ вазифаи сармураббигии дастаи МЮ-ро ба дӯши худ гирифт, ин хабарҳо тамоюли афзоиш доранд. Қарордади Дибала бо Ювентус тобистони соли ҷорӣ ба итмом мерасад. ҷонибҳо дар масъалаи шартномаи нави бозингари аргентинӣ ба қарори амиқ наомаданд. Ин маънои онро дорад ки Дибала сафи туриниҳоро тарк мекунад. Тен Хаг аз рӯбарияти МЮ хостааст ки футболбози аргентиниро ба ҳайси агенти озод ҷалб кунад. Дар Юве мушкилии Дибала маоши ӯ буд. Манчестер Юнайтед пули мехостаи Паулоро ба ӯ дақиқан дода метавонад. Ӯ 6-7 миллион евро талаб мекунад, вале МЮ ягона дастае нест ки дар талоши ҷалби бозингари аргентинӣ бошад. ҳамчунин дастаҳои Манчестер Сити, Арсенал ва Тоттенхэм ҳам дар ин байн кӯшиш мекунанд то диққати Дибаларо ба тарафи худ ҷалб созанд. Тибқи маълумотҳо агенти футболбоз аллакай дар Англия қарор дорад ва бо дастаҳои номбурда гуфтушунидҳо анҷом медиҳад. Дибаларо дар футбол танбал ҳам мегӯянд, яъне ӯ дар прессинг иштирок намекунад. Пас ба Тен Хаг ӯ чӣ гуна метавонад дар кор бошад? Ва аммо аз тарафи дигар мутахассиси нидерландӣ бо чунин футболбозон таҷрибаи кор дошт. Барои мисол дар Аякс ӯ Тадич ва Зиешро хеле хуб истифода мекард. Шояд Тен Хаг Пауло Дибаларо дар ҳамин нақш бинад, яъне бозингари канорӣ. ба ҳамин тавон дӯстон, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.